ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахште ҷ. дӯстони азиз, боз дар имрӯза навор якчанд намун мошинои нав рӯӣ кардам, ки мо қабул кардем, пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дам хамхали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумотча дар ватсап ё имои экран буда роё кунем. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имрӯза навор ҳастаи мошинои фурӯшӣ аз территорияи Москва ва аз территорияи Тоҷикистон. ҳастаи Opel Hatchback, Toyota Camry D, Mercedes CHK, Biomni ва Prastoy Opel Astra G, Hyundai Starex ва мошинои советский боз трактори фурӯшам аст. Трактор бо комплекташ. Option Toyota Camry D, Option Mark D, Option бисёр мошино аст, ки барои шумо омода кардем. خب کورسی امروزه باشد 1000 برابر است به 164 سومانی. نوار اثر که مرامت رفته تا آخرش تماشا کنیم. دوستان عزیز، شخصانی که میخوان که با تاجیکستان زود بار روان کنن، یک کمپانی خوبی رو با شما توصیه میکنم که کمپانی که یعقوب گروزاپریوسکی این اخه بروی شما رو از تریتوریای مسکو اوبلاست جمع میکنه و با تریتوریای دوشنبه، وحدت، یوول، خراسان، شهر بختر و کلوب، دنغره Option 25 дар ноҳияҳои территорияи Хатлон ва территорияи маркази ҷумҳурӣ Option ҳама территорияш бурда мерасонанд. Option ба Хатлона ҳама гӯшаш бурда мерасонанд. Бортона ва аз территорияи Москва ва Московский област қабул мекунанд. Инчунин мошини майда дорад, ки метавонанд ба мошини майда рафта бортона аз ҳамун ҷои кортон ва аз ҳамун хонатон гирифта биёранд ба ҷои камаза. سه تا رقم هست که هر سه رقم شما کار میکنه. هر سه تا ایمو، واتساپ، پیوست صورت. گروزاپریوسکی اکا یعقوب کمپانی بوباری است که زیاده 7-8 سال است که تجربه کاری دارند. اگر شما از نوع کانال ما گپ زدین با شما سکیتکا و ارزان میکنن، بوری شما را از روی کیلو حساب میکنن. مرامت با شما توصیه میکنم که بورتونا با همین کمپانی که یعقوب روان کنین. مرامت زنگ زنید. میگذاریم با یک ماشین فروشی. یک ماشین فروشی است که از تریتوریای مسکو Mercedes-Benz C-Class аст ки CHK, Biomni соли барои 6, 1998 аст ки ҳам газ, ҳам бензин дорад, гази Евро 4 дорад. Авио мотор 8 литраи коробкаш механикаи ҳолати мошин ба дрон беҳтарин. мошина мегӯяд бисёр запчастша мегӯяд ай Москва мегӯяд оригинал часпондем. мошин инчунин ҳам фурӯхта, ҳам алиши аз территорияи Москва мошин катиб мешавад. мошинои Hyundai Solaris ё мошинои фасон бошад мегӯяд ай территорияи Тоҷикистон ки Москва хайб пешниҳод кунед. аккумулятори пачкаи 100 ампера мегӯяд часпондагианд. 4 та баллони чоткаи зимни мегӯяд задагӣ аст ва 4 та дига мегӯяд ледния мегӯяд. мақсад ки ҳам ледни, ҳам зимни баллонои пачка дорад. мошин мегӯяд задни камера, амортизатори мегӯяд оригинал, мегӯяд ай Москва часпондем. хадаҳои нав кардагӣ, пружинош ҳамаш мегӯяд нав задагӣ аст. мошин мегӯяд умуман мегӯяд ягон расход, ҳамаи расходош Option кардагӣ аст. салон палон тоза, баллон пачка, 4 диска Option. мошин мегӯяд бениҳоят тоза кай. мошин айни ҳол бардорон дар Москва дар қарор дорад. нархаш мегӯяд 75000 сомони аст. муомила мекунад. хай шахсоне ки ар Москван ба рости хитон ҳисоб кунед. алиши ба мошинои Hyundai Solaris алиш мешавад. ин ҳамин рақамҳои расмие ки промои кор мекунад ва дар рақамҳошонам WhatsApp, Пайваст ва маромад дар ҳамин рақамҳои расмияшон занг занед ё ки дар WhatsApp шон нависен ҳам алиши ҳам фурӯши мошини беҳтарин. мегзарем ба дим техникаи фурӯшӣ. дим трактори фурӯшӣ аст ки трактор комплект бо ҳама чизе. трактор MTZ 80. коробкаш механика. трактор комплект 2 та чизил, 1 та плуг ва тилишка дорад. трактор як даст гаштагӣ мегӯяд. сайзтаниш мегӯяд ҳолати хуб дай. ҳама ҷош мегӯяд 100%. як одам мегӯяд то ҳозира ҳайкада гаштагӣ. боз такрор мекунем. 2 та чизи дора, 1 та плуг ва тилишка Option. трактор ҳамаш комплект, ҳама чиша дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бухта, деҳаи кирфи якумда. нарша мегӯяд 55000 сомонӣ бо муомила мекунанд ва ина 2 та рақамоша. якташ рақамҳои Тоҷикистон павилён ва дуюмаш рақамҳои Россия ки WhatsApp дорад. трактори MTZ 80 комплект, яъне ки сайзтани хуб як даста гаштагӣ. нархаш 55 та хай бо камтар муомила мешавад. тоқа суми холи шахсоне ки мехарен маромад занг занед бо муомила мекунанд. трактор дар шаҳри Бухта дай 55 савдо дорад. шахсоне ки мехарен маромад занг занед ва лайкҳоро фаромӯш накунед. гузоред агар имконият бошад навори моро дар WhatsApp мо падилсаш кунед. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшии советский.
ВАЗ 2105 светои сафед. соли барои 6-1998 ҳастае ки судишвориш бензини холия объем мотори 1.6 литра коробкаш механикаи сайстани мошин мегад нахаду бензини холикати гаштага. мошин мегад камтар кори электроникӣ дори мегад дигар тамом, яъне ки камтар кори электрикӣ дорад дигар тамом аҷош мега 100%. нархи мошин бадрон 10,000 сомон аст, бо арзон мекунад ва мошин қарор дорад дар шаҳри Бухтар Савхози Файзалӣ 4-да қарор доштааст. ин ами рақамҳои промои Россияшона ки кор мекунад Россия ва ами рақамҳо бо даи рақамҳошона ҳам имо ҳам WhatsApp доранд. шахсоне ки мехаред дар WhatsApp имошон нависед ё ки агар дар Москва бошед ами рақамҳошонда занг занед. 10,000 сомони мошин мега 100% мега хай меличовка кори электронӣ дошта и ба хайр ай 10,000 бо ягон сум муомила мекунанд. марамат занг занед дигар маълумоти пурраша ба шумо фаҳмонда метавонед. мошинчаи хуб сайсалиш соз буда ай беру ба дурушам тозакай. дӯстони азиз, шумо дам агарам хали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан боша марамат рӯй кунем, мо рекламаш мекунем. лайкҳои бепула гузорем ва навори моро падлишаш кунем. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Mercedes-Benz C-класс аст бадрон ки сечка бояд таҳия бо нархи арзон сайстаниҳои беҳтарин. соли барои 6-1995 аст ки ҳам газ ҳам бензинаш кор мекунад. моторуш 1.8 литра коробкаш механикаи сайстани мошин бадрон беҳтарин ай. мошин хадавои кадагӣ, салон тоза, задагии пӯшидагӣ умуман надорад. краскаш раднои 100%, 7 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. 4 та балон 90%, запаскаш ҳастай, мошин мегад ҳолаташ беҳтарина, ягон расход намекунем. кадоме агар сумката мегирад наличи 45,000 сомонӣ бо ягон сум муомила мекунад. кадоме ки алиш мекунад ба ягон Opel Astra мегад хай болоиш мегад. мақсад сумуша бо нархи мошина нигоҳ карда мақсад бо маслиҳат мекунем. агар мошини шумо зур боша хай болоиш сум метиҳад бо ишам маслиҳат мекунем. Opel Astra караван алиш мешида. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе 45 та муомила мешавад ва ина рақамҳои мегафони соҳибшон 24 соат кор мекунад. имо WhatsApp пайваст доранд. аз шумо хоҳиш ки беҳуда мегад занг назанед. одами коргарам фақат харидори аниқ ки одамои алиш мекардагӣ. сечка 95% сайсани беҳтарин. шахсоне ки мегиред марамат успед кунед. мошинча бениҳоят тоза ва нархшам арзон. и хеле 95-45 та хеле редка меғалтад. марамат за мошин ҳамаиш кадагӣ тайёр. марамат занг занед. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Hyundai Starex аст бадрон ки мошинаи мусофиркаш соли барои 6-2000 сола ки сӯзишвориш дизел ай. объем моторуш 2 литра коробкаш механикаи мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегад лина гаштагӣ нест мегад соҳибаш намедонам хай чо кардага не ки дар лина гаштагӣ нест. ҳолати мошин мегад ҳолати кория мегад диска балоншам ҳолати соз хай нами хели сайстена ҳолати хуб да. нархи мошина мегад 28 та мегем бо арзон мешавад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. ина рақамҳошон мегафон аст. шахсоне ки мегиред марамат занг занед бештар маълумот чакиред то қасуми холӣ алиш балиш нагуфта. 28 та бо арзон мешавад. лайкҳои бепула гузорем фаромӯш накунед ва агар имконият бошад навори моро дар кадом сайтҳое ки метавонед падлишаш кунед ва навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. шашум мошини фурӯшӣ аст бадрон ки Toyota Camry 2 аст ки светои сафед соли барои 6-2008 сола ки сӯзишвориш газ бензин ҳардаш кор мекунад. объем моторуш 2.4 литра коробкаш автоматаи сайстани мошин бадрон нахадвай. мошин мега соза мегад мақсад ки камбудӣ надорад. мошин мега бадрон мултирур автопилот хоб CD салон опшин лифт хоб ҳамачи электропакет ҳамачи опшин дорад. ина мошин мегад ҳамаш комфортура ҳастае. нархша мегад 92 та мегем бо арзон мекунем ва мошин қарор дорад дар территорияи шаҳри Ваҳдат. 92 та муомила дорад. шахсоне ки мега агар мақсад 5000 ё 10000 арзон мекунад илтимос занг назар. арзон меша яки камтарак биё мега мошина аз пеш бин ягон сум мегзарем. ҳастай рақамошон мегафон кор мекунад. метавонед ки занг занед бештар маълумотша гирем. ба хотири мо меҳнат мекунем барои шумо тайёр мекунем. фақат ҳамин лайки бепула гузоред ки ҳамин видео паҳн шавад ва одамо соҳиби мошин шаванд. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ аст бадрон ки Opel Astra аст ки соли барои 6-2001 сола ки сӯзишвориш газ бензин дорад.
объем мотораш 1.16 коробкаш механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникаи бадрон. Нашуд, ҳуҷҷат, баллон ва дигар чӯш ягон маълумотош неста хай пураша маълумоти пураша бу занг зада мегирад. 2001 сол мошин мегӯяд соз. Нархша мегӯяд 50 та мегӯем бо арзон мешавад ва мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. 4 дискаҳои радмои рамашкар 4 та балони 90% дорад. Мошин олушин созай. Хай ягон маълумоти иловагӣ хоҳем фаҳмида бо занг зада пурсед. Нархаш 50 та бардрон бо хай муомила доштае. ина рақамҳо мегафони соҳибшона метавонед ки агар мошина успед карден рафта бинем ва қадшон савдо кунед. Лайкҳо аз шумо, наворои нав аз мо. мегзарем ба 8 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае бадрон ки Opel Hatchback ҳастае ки соли барои 1694 ки ҳам газ ҳам бензинаш кор мекунад. Opel Hatchback 94 сол газ бензин мотор 1.6 литр коробка механика мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникае. 4 та покришкош ҳолати корияе 80%, инам хеле света бадрон. Нархаш 26 та бо муомила доштае. 94 сол 26 нархаш бо арзон мешавад. мошин қарор дорад дар территорияи Душанбеда. маълумотои пураш неста дар рақамош раста вавилон кор мекунад. метавонед ки занг зада бо маълумоти пураша гирем. навора то охираш тамошо кунем. бо мошинои арзон бо ҳархелаам дорем. мегзарем ба 9 мошини фурӯшӣ. Opel Vectra B ҳастае бадрон ки Opel Sotка дути соли барои 2000 солае ки сӯзишфуриш газ бензинаш кор мекунад. объем мотораш 1.6 литраи коробкаш механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд гази евро 4 дорад. 4 та баллон мегӯяд навбаи хадавои кадагӣ. мотор беҳтарин, коробка соз, рулавоишам мегӯяд 100%, сирошна мегӯяд сум дар кораи мошина мефурӯшем. мошин мегӯяд 1 сола ҳуҷҷат дорад. нархша мегӯяд 43 та мегӯем бо камтар муомила мекунем ва мошин қарор дорад дар Душанбе. ина рақамошон мегафон ҳастае. 43 000 сомонӣ муомила дорад ва рақамошон мегафон. мошин дар пойтахт. мошин салон тоза 4 дискамаш 100% бидае. хай ина рақамошон дар занг занем бо маълумотои иловагиша ай соҳибшон гиред. маромат ба шумо тавсия метиҳем. мегзарем ба 10 мошини фурӯшӣ. Toyota Mark II ҳастае бадрон ки дар комментария хоҳиш кардем соли барои 1993 ҳастае ки ҳам газ ҳам бензин дорад. объем мотораш 2 литраи коробкаш автоматаи саистани мошин бадрон нахадо ҳастае. мошинча обшим созае. сафед ҳамаш молодёжнӣ. 1 сола ҳуҷҷат дорад. мотораш мегӯяд беҳтарин. мотор мегӯяд дуд намекунад. 4 та баллон мегӯяд 70%, 4 диска радои краска. мошин молодёжнӣ. Toyota Mark II. нархша мегӯяд 28 та мегӯем бо арзон мешавад. мошин қарор дорад дар территорияи Душанбеда. ҳаст рақамошон мегафон. шахсоне ки мегиред маромат занг занем. бештар маълумотоша бо пурсида гирем. ҳам меҳнатое ки мо барои шумо мекунем ҳамира мақсад дӯстон азиз қадрша донем ва лайкора пинҳон накунем. занем лайкора фақат чӣ мошине ки мехаред нависед пешкаштон мекунем. мегзарем ва 11 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае бадрон ки Opel Vectra A. соли барои 1993 ҳастае ки ҳам газ ҳам бензинаш кор мекунад. мотори 1.6 литраи коробка механикае мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд 4 та баллон пачка аккумулятори нав дорад. мошин мегӯяд 100%, 1 сола ҳуҷҷат чамкадаги ҳастае. инам хеле калпак, инам хеле свет. мошин баъд баллон нав, аккумулятор нав ва 1 сола ҳуҷҷат дорад. нархша мегӯяд 15 000 мегӯем бо арзон мешавад. мошин қарор дорад дар шаҳри Ваҳдатда. ду та рақам ҳастанд ки кадомишро кор кунад. аями рақам метавонед маълумотои пураша аги ду рақам аями рақамҳо маълумотои пураша гирем. фақат одамони харидори аниқ мегӯяд беҳуда мегӯяд нороҳат накунем. рақамошон ҳастае ай соҳибош инам инҷа навистагиай. шахсоне ки харидори аниқ ҳастае метавонад занг занад. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае ки Daewoo Nexia ҳастае ки светои сафед. соли барои 1996 ҳастае ки ҳам газ ҳам бензинаш кор мекунад. объем мотораш 1.6 литраи коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин баъд Daewoo Nexia Hatchback ҳастае ки салон тозаи мошин хелае ки дасти як одам дак аштесае. камтар коли мелеч дошта ки нами параи мақсад ин параи баршае ки дигар маҷош мегӯяд 100%. нархи мошин 10 000 сомон ҳастае. хайка чанқа арзон мекунам ки ин шахтон аниқада мегирем. мошин бадром айни ҳол дар ноҳияи воседа қарор дорад. ина рақамҳои мегафонш ҳастанд. шахсоне ки мегирем маромат занг зада бештар маълумотои пураша аз рақамошон гирем.
фақат харидори аниқмаи 10,000 сомони 96 сол хетчбек шайки Daewoo Nexi. дӯстони азиз, аз кадом маркаи мошине ки ба шумо лозима дар комментария нависед. мо дар видеои оянда пешкаш мекунем ва ин буд навори имрӯзаи мо. То видеои оянда.